салом алайкум дӯстои азиз. Курси имрӯза аз Сбербанк ба картаи Спитамен Банк сумраонкунӣ 128 сомону 70 дирам мегзарад. Хумо 1000 рубл 127 сомону 70 дирам. аз худи Сбербанк ба картаи Орионбонк сумраонкунӣ 128 сомону 70 дирам мегзарад. Алиф Банк 1000 рубл 128 сомону 70 дирам, $100 1050 сомон. аз Сбербанк ба картаи Душанбеситӣ сумраонкунӣ 127 сомону 10 дирам мегзарад. Коммерсбанк 1000 рубл 125 сомон. Орионбанк 1000 рубл 128 сомону 70 дирам, $100 1050 сомон. Амонатбанк 1000 рубл 128 сомону 70 дирам. бародарои азиз, раҳмати калон барои дастгиритон. мо ҳам ҳаракат мекунем ки беҳтарин видеоро пешкаш. барои ҳамин бародаро моро дастгирӣ кардан, ҳатман дар канал обуна шавед, лайк монед ва фикротона ҳам нависед. фикрҳои шумо ва боиси пешрафти кори мо мешавад. мо ҳам ҳаракат карда боз ҳам